фармондеҳи эронӣ генерал қосим сулаймонӣ ки рӯзи 3 январ бар асари ҳамлаи ҳавоӣ дар канори фурудгоҳи шаҳри бағдоди ироқ ба қатл расида, хавфу хатари низоъ миёни амрикову эронро афзоиш дода буд, субҳи 8 январ дар зодгоҳаш шаҳри Кирмон ба хок супурда шуд. фармондеҳи нирӯи Қудс генерал Сулаймонӣ ки амалиёти пинҳониву низомии Эрон дар хориҷи ин кишварро раҳбарӣ мекард, ҷумъаи гузашта ҳамроҳ бо фармондеҳи гурӯҳи ниманизомии мусулмонони шиамазҳаби Ироқ Ҷамол Ҷаъфар Иброҳимӣ ки бо лақаби Абу Маҳди ал-Муҳандис бештар маъруф мебошад, кушта шуд. рӯзи сешанбе дар шаҳри Кирмон ҳангоми баргузории маросими видоъ бо Сулаймонӣ даҳҳо нафар зери по монданд. дар натиҷа камаш 56 кас ҳалок шуда, беш аз 210 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. Сулаймонӣ шахсияти муҳим дар пешбурди маъракаи ихроҷи нерӯҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз Ироқ буда, масъули бунёди шабакаи нерӯҳои пайрави Ҷумҳурии Исломӣ дар Ховари Миёна буд. субҳи барвақти 8 январ дар арафаи дафни генерал Сулаймонӣ, Эрон ду пойгоҳи ироқиро ки дар он сарбозони амрикоӣ мустақар мебошанд, ҳадафи беш аз 10 мушаки баллистикӣ қарор дод.